Салом, дӯстони азиз! Шумо қарор доред дар канали Таҷмама ва имрӯз мо озмуни нави худро оғоз мекунем. Озмуни навбатиро оғоз менамоем. Дар ин озмун чунин шартҳои осон ҳастанд, ки чӣ тавре ки дар он озмун буданд. Ҳатман обуна шудан, яъне подписаться кардан ба спонсорҳои озмун, инчунин лайк ва комментария гузоштан зери ҳар як видеои онҳо то охири озмун. Спонсорҳои мо, тамошобинони азиз, ин дафъа 10 нафар мебошанд, 10 канали бонувони тоҷик. Ҳамин 10 каналда шумо бояд подписаться кунед, комментария монед. Манавин туҳфаҳо барои шумо, тамошобинони азиз. Мошинаи ҷомашӯӣ дар ҷои дуюм мондагием, тамошобино. Дуюм ҷо фаромӯш накунем, мошинаи ҷомашӯия. Барои ҷои сеюм мо, тамошобино, аз ширкати Ортел ва умуман ҳамаи техникае, ки имрӯз мо шуморо пешниҳод кардаистем, ҳамаш аз ширкати Ортелай қариб. Анаими чангкашака барои ҷои сеюм мо мондем, тамошобино, аз фирмаи Ортел. Баъдан мо барои шумо тайёр кардем барои чорум ҷо ана духовка, тафдон, чӣ хеле ки мегӯянд, тафдон барои чорум ҷоя, тамошобино. Тафдоне ки мебинем, ана барои чорум ҷоя. Барои панҷум ва шашум ҷо бо хоҳиши шумо, ки бисёр мегӯем, ки миксер монед, миксер монед, дар дигар бозиҳо мебинед миксер, ба ҳамин хотир мо барои панҷум ва шашум ҷо ду намуд миксер гирифтем. Ҳозир дар экран ма шумода нишон медиҳем. Якта миксери планетарный гирифтагием, ваям аз ширкати Ортела. Шумо метавонед ира бурд кунед дар бозии мо. Ва яктаи дигар миксери майдачае, ки пеш мо дар бозӣ мемондем ва бисёр духтаро ай ҳамун миксерҳо бурида буданд. Хулоса, тамошобинои азиз, ҳамагӣ мо шаш ҷо дорем. Ман ҳозир шумода панҷта номгӯ гуфтум ва ҷои якума шумода блогере, ки худаш туҳфаро пешниҳод мекунад, ҳозир дар видео нишон медиҳад ва мега. Ҳатман ҳамин видеода шумо лайк монед, подписаться кунед каналда ва зери ҳамин видео як комментария бинависед. Бо як бори дига мегӯмтона, барое ки шумо боли менависед дар комментария, ки чӣ кор кардан дар кор, барое ки иштирок кунем дар бозӣ. Хулоса, ҳам қадар кор кардан дар кор, ягон кори зиёдӣ нест. Лайк монда, поделиться карда, подписаться кардан анами спонсорое, ки шумода ном бар кардам. Спонсорҳо 10таанд. Дар комментария ссылкаи спонсорро ман, тамошобино, мемонам. Инчунин, агар ки шумо наёфтед, метавонед, ки дури подпискаҳои ма дроед ва дар дури подпискаҳои ма ҳамин спонсорҳо ҳастанд. Ҳамон одамое, ки спонсори бозианд, дар дури подпискаҳои ма канали да ҳастанд. Ҳамҷо медроед ва ҳамон одамое, ки ман подписаться кардам, шумоам ҳамуда подписаться мекунед. Аку, тамошобино, ҷои якум чӣ приз мондагие, ма шумо дар ҳозир видеоша мемонам, мебинем. Дар ҷои якум, тамошобинои азиз, мо телевизор мондагием, телевизори именной ай блогер. Агар ки шумо бурд кардаем телевизора, соҳиби ҳам телевизор бурда шумода мерасонад, дар шаҳри Душанбе бошед. Агар не, шумо намедонам, бо хай маслиҳат мекунед, ё пулша мегиред, ё ки роитон мекунад ҷо. Хулоса, ҳозир худтон нашёти телевизор бине ва ҳаматонда бурдборӣ, тамошобинои азиз. Чикор, инами конкурсе ки мешава, инами телевизор, хай бардакаёро нигоҳ накунед, салафанош ноканда, ина на панавай даоҷа маҷинаем. Инами телевизор, ина коробкаш, ина худаш. Ана мира ма конкурса, ма лично ма худам мемонам, айтана деволам меканам, дар ҳамин коробка меандозам, роӣ мекунам победителда. Так что участвуйте конкурса. Дӯстони азиз, бо шумо хайру хуш мекунам ва ҳамин қайд дига мегӯям, ки конкурс ай 26 декабр, яъне ай ҳамин рӯз то 1 январ давом мекунад. 1 январ мо бозира дар прямой эфир ҷамъбаст мекунем бо воситаи генератор случайных чисел. Ай дури комментариҳо комментариҳои шуморо интихоб мекунем ва бояд аккаунти шумо кушода бошад, бинем, ки шумо подписаться кардагӣ ҳамин одамуда ё не. Боқӣ дар амони Худо бошед.